ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш J. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд, ки пешкаши мо карданд, ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба ҳасаб роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон поделиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум иншооти фурӯшӣ. Якум иншооти фурӯшӣ аст, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, дар даромадгоҳи Ҳамадонӣ аст, ки лаби роҳи Калонда. Ҳамагӣ 60 сотиқ замин дорад, ки якта заправка дорад, якта мойка, якта ҷои устохона, якта мағозаи калон бо ҷои заминаи масъала аст. Мисол масъалаи мошинҳоро алиш мекунанд, ҳамин хел ҷоам дорад. гирдаш маҳкам аст, обсве дорад ва пушти заправка намегад. Дарахтҳои мевадиҳанда, типа ранги боғ аст ва ҷои холигӣ ҳам бисёр аст, ки метавонед, ки дар инҷа хона мекунед, ягон дом мекунед, чизе кунед. Мисол ҷош бениҳоят кушод аст. ҳамагӣ 60 сотиқ замин намегад соҳибшон, ки бениҳоят як бизнеси тайёра, ки ҷои хуб аст. бо ҳамаи чизи чораш мега савдо мешавад. ҳамаи чизе ки аст намегад, бо ҳамаи чизи чораш мега мефурӯшем. нархаш договорно, яъне ки нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. ҳамаи намудаи ҳуҷҷатош аст, ҳуҷҷатош 100%. вариантҳои алишам аст. баъду ягон мағоза, ягон помешена бошо мега аз шаҳри Душанбе, ягон таги домда мағоза бошо мега алиш мекунем, ё ки ягон квартира, хона, ягон мошини қимат бошо мега, хай болоиш пулантия мешавад. дусе мошин метен, ё ки дусе квартира метен, дусе хона метен. яъне вариантҳои худтона пешниҳод кунед. бардони азиз, кадоми сумка те мега ранан, ки нархаш бо маслиҳат тай. ҳуҷҷат обсвет ҳамаш 100%. рақамошо наста кор мекунад, дигар маълумотоша аз ҳамин рақамо гирен. яъне муомила арзон карда метавонед, ки як бизнеси тайёра. бардони азиз, марҳамат, занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Шаҳбурӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбурӣ. ҳамагӣ 8 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, ки якта калидор, ошхона, баня, кухни, аловхона дорад. бо обсвет таъмин аст. ҳамаи шароитош муҳайё. даруни хонаҳо мегад ремонт кардагӣ, медарои зиндагӣ мекунӣ. ягон камбудӣ надорад. гирдваношда ҳамаи одамо зиндагӣ доранд. срочно мегад пул дар кор мефурӯшем бо нархи 120 000 сомонӣ. бо арзонтар муомила ҳам дорад, мегад одамони харидор мегад занг зананд. ина рақамо мегафони Тоҷикистон аст, кор мекунанд ва рақамо Россияшон. дар ин рақамо Россияшонам имо, ватсап, пайваст доранд. дута рақам аст. инашда имо, ватсап, пайваст доранд. хона ҷои хуб да мегад. хай начхеле, ки дар навор дидесем, бо хай маълумотои бештарша мегирем. даруни хонаҳо ремонт дорад, кондитсионераш 100% аст. одамони харидори аниқ боша мега, бо муомила мешавад. марҳамат, тамос гирем. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника барои фурӯхтан агар ҳам хел дошта бошем, бародарон, шумо метавонед, ки сурат маълумот ҷорӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. лайкотон нагузоред ва селкаи навори моро дар ватсап имо поделисаш кунед. квартираи фурӯшӣ аст, дӯстон, аз шаҳри Душанбе аст, ки дар 104 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. ҳамин хел навистиам пеши мактаб. квартираи фурӯшӣ шаҳри Душанбе 104 микрорайон, пеши мактаби 101 гуфтагӣ аст. 104 микрорайон. бардони азиз, якхонага квартира аст, ки дар сеюм мошина қарор дорад. доми 5 ошинаи советская, ки 45 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст. ошхона, баня, кухни дорад. якхонагаро мегад, духонага кадагӣ мегад, 45 квадрати метр. пеши мактаби 101 мегад соҳибшон, яъне ки ҷои хуб аст. мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо, аптека, обшим чизои ҳамин даркорӣ мегад наздик. сеюм ошина, 45 квадрати метр. термиз, ванна, кухни, ҳамин хел чизот дорад. срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ. бардони азиз, бо арзона мешавад. якхонага, духонага кадагиан. одамони кан карда харидор боша мега, арзонтар мешавад. ина рақамо мегафоншон аст. дигар маълумот ча метавонед гирем. дӯстони азиз, лайкотон дарек надорем гузорем ва навори моро дар ватсап имотон поделисаш кунед. чорум замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабоз гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабоз, тарафҳои
якачинор мега аз якум кӯча мега дӯстони азиз якум кӯчада мегад ай тарафи чинор ҷои бениҳоят хуба мега соҳибшон ҳамагӣ 7 сотиқ замин дорад ки барои 4 дар хона бадрон фундаменташ рехтагӣ тайёр аст 4 дар хона фундамент ва 7 сотиқ замин обсвет ҳаста гирди варанаш одамо зиндагӣ доранд ҳамагӣ бо нархи 57 000 сомонӣ бо арзон ам мекина мега одамони харидор мега омада бинанд фундаментҳои хона тайёр аст ки 4 дар хона якта калидор ошхона банинаш рехтагӣ тайёр аст рақамои телефоншон мегафон нархи замин 57 000 сомонӣ дигар маълумотшо метавонед аз рақамошон занг зада пурсед марама хонаи фурӯшӣ ҳаста дӯстон инашам аз шаҳри душанбе ҳаста ки дар райони фирдавсӣ деҳаи дарёбод гуфтагааста соҳибшон шаҳри душанбе райони фирдавсӣ деҳаи дарёбод ҳамагӣ 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад 3 дар хона мегад ремонт кардагӣ ванна ҳоҷатхона мегад дар дуруни хона бадрон гирди хона маҳкам аст обсвет аст ошхона ванна ва кухнӣ термис дорад даврӯза часпондагааст лаби роҳ да мегад яъне деҳаи дарёбод ҳамагӣ бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад бо муомила дорад танҳо дар назди хона аст яъне муомилаш дар песи хона мега соҳибшон кадоми шумо ки харидор ки бошед рақамҳои мегафоншон астагаст марама тамос гирифта пурра маълумотша гирем шумо дам агар ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ замин квартира бошад метавонед ки сурат гирифта ватсап имода рӯй кунем фурӯшта мегузорем фарқ надорад хонаи заминаи мошина ягон мағозаи аптека ягон чизи оҳанияи чизе ки набошад лайкора гузоред навора полни худ дар ватсап имотон падилчаш кунем замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар пушти посёлкаи нефтяк гуфтагааст соҳибшон ноҳияи рӯдакӣ ленский район пушти посёлкаи нефтяк ҳамагӣ 6 сотиқ замин дорад ки як дар хонаи времика дорад ки неки мега зиндагӣ карда мешавад времикаш тайёр аст обсвет ҳаста мегад ва времика мегад ҷои ҳоҷатхона баняшам кардагааст ва мегад дарахтони мевадиҳанда ва ҷои боғи ангур дорад мега уже 4 сола ҳаста мега ангур мекунанд гирдуш мега бо симтур маҳкам аст якта времика дорад хай гирдаш бо сертификати маҳкам ҳуҷҷатҳои ҳамин замин бо хонаш мега тайёр аст дар номтон оформӣ карда метиҳам ҳамагӣ бо нархи 90 000 сомонӣ гуфта нархша бо арзонтара мешавад 90 000 сомон бардон ки бо муомилаи хуб мекунад мега соҳибшон рақамо билайшон аст кадоми шумо аз ноҳияи рӯдакӣ ҳам хел замин бо хонаш агар тайёр хариданӣ бошем боз қадиш дарахтори мебаҳанда ва мега ангур мега боғи ангур дорад дигар маълумотҳои пурра аз рақамҳои поёмода квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри турсунзода регар 2 микрорайон гуфтагааст пеши мактаби 101 ноҳияи турсунзода шаҳри турсунзода регар пеши мактаби 101 гуфтагааст 2 микрорайон ҳамагӣ духонага квартира аст ки дар сеюм мошина қарор дорад 75 квадрати метр бо обсвет таъмин аст ошхона баня кухни термис кухни гарнитур кондитсионер ва балкон дорад маълумотҳои пурра ва аниқташа аз соҳибашон мегирем срочно мегад мефурӯшем бо нархи 290 000 сомонӣ бартон азиз бо арзонтар мекунем мегад духонага сеюм мошина 75 квадрати метр даруни хонаҳо мегад бениҳоят кушода ки хоҳен 4 хонага ё 3 хонага мекунем шабадрум арзонтара мешавад мегад нахай рақамошо нависагааст кадоми шумо харидорем дигар маълумотша занг зада мепурсен шумо дам агар ҳамхали квартира замин мошин бошад барои фурӯхтан сурат маълумотшо дегем фурӯшда рекламада мегузорем хонаи фурӯшии заминии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи шаҳри туз назди чилечорчашма гуфтагааст соҳибшон ҳамагӣ аз замини чилечорчашма то хонара мегад 600 метр роҳ 12 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ки якта кухни баня дурун шуда мега соҳибшон калидор дорад ошхона баня кухни дурунда ва боз дар берунам ҳаста мисол ҳамхали летни ошхона ҳамхел чизо наздикӣ яъне ки ҳамин мисол оби тоза чилечорчашма ду намуд об дорад оби мисол аз вай чашма бо оби ҳамин пеши хона кати мега соҳибшон бо нархи 135 000 мега сомонӣ фурӯхта мешавад бо арзонтар мешавен омада бинед мега мақбул шуд арзон мекунем 135 000 сомонӣ рақамои телефоншон тисел аст дигар маълумотша метавонем гирем танҳо одамони харидор мега одамоне ки намехеранд мега нороҳат накунанд одамоне ки мехаранд мега арзон мешавад марамат занг зада бо подробни маълумоташа аз соҳибашон гирем
квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Хурғонтепа, кӯчаи Дӯсти Халқҳо, рӯпарӯи Дурахшон гуфтага аст, яъне шабчаро Бадрон. Маълумотҳои пурра ва аниқша мегирем. Духонага квартира аст, ки дар сеюм мошина қарор дорад, 45 квадрати метр. Бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухни дорад, кухни гарнитур. Хай мебелам аст, ки нагуфтиян ки ҳамин чӯра қатиш метиян наметиян, инаша нагуфтиян, барои ҳамин худатон бо қатишон маслиҳат карда мегирен. Бо нархи 190 000 сомонӣ мегӯяд нархша, бо каунтари дига муомила мешавад. Бисёри бад не каунтари муомила мешавад. Духонага сеюм ошина 45 квадрати метр. 190 000 сомонӣ барадон. Рақамҳои телефоншо наистага аст. Кадоми шумо ки мехоҳед марамат занг занед. Лайкҳоро занед ва навора подлисаш кунед. Даҳам хонаи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни Корвон гуфтага аст соҳибшон. Аймост мега 2 километр мега то хонара роҳ аст. Фирдавси поёни Корвон. Ҳамагӣ 2 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона Бадрон, ки якта калидор, ошхона, баня, кухни дурун шуда. Баня, кухни ва ҳоҷатхона мега дар ҳоҷатхонаш берун мега, не ки баня, кухни мега дурун да. Дуруни хонаҳо мега 100 квадрати метр. Документош мега 100% техпаспорт дорад. Поёни Корвон хона мега бо ғишти пухта проектҳои навкати омода карда мегӯяд. Фақат монтаж, шкатур ҳамихе кор мудагаса, инаша худатон мекунем. Хона проектҳои навкати мега соҳибшон. Бо нархи 215 000 сомонӣ мега фурӯхта мешавад, бо арзон мешавад. Рақамошо вавилон. Гирди хона маҳкам кадомтон маъқула марамат занг занед. Квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши военкомат гуфтага аст соҳибшон. Шаҳри Ваҳдат назди военкомати ҳамин мисол маркази шаҳри Ваҳдат мега соҳибшон. Духонага квартира аст, ки дар сеюм мошина қарор дорад, 57 квадрати метр. Бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухни дорад ва дӯстони азиз дуҳуҷрага мегӯяд, бо подвал ҳам дора мегӯяд. Подвалаш дар ҳисоби ҳамин хона буда, термис дора мега ҳаст, обшам позитсияни светкати ҳаст. Медора зиндагӣ мекунем мега, ягон камбудӣ надора. Ҳамагӣ бо нархи 260 000 сомонӣ мегӯяд мефурӯшем, бо арзон мешавад. Хайр ҳамин чиз сурати гирифтем, мо ҳамаро ба шумо пешкаш кардем. Суратҳои ҳамаи пурраш нест. Яки обсвет мега доимӣ аст, ҷои нағза рӯпарои военкомати маркази шаҳри Ваҳдат. 260 000 сомонӣ бадарон, бо арзон мешавад, 57 квадрати метр. Хайр дигар маълумоти пурраша худатон занг загирифтен, лайкҳоро занед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аз Сайбадрон хонаи арзонак аст, ки қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, дар повороти Ленинград гуфтага аст, шаҳраки Мирзо Турсунзода Бадрон. Ноҳияи Рудакӣ, Ленинская, повороти Ленинград, шаҳраки Мирзо Турсунзода. Ҳамагӣ Бадрон 3 сотиқ замин дорад, ки як дар хона мегӯяд тайёр аст, ки мисол медори зиндагӣ мекунӣ. Временка мегӯяд, ремонтош средня, каунтар ремонт талаба мега соҳибшон. хоб 2 хона мега, як калидора мега, мисолам 2 хонара, мисол як хона 2 хонага кадагӣ астам, як калидори дига дорад. нархи хона мегӯяд 65 000 сомонӣ аст, бо арзон ҳам мешавад, ёки алиша мекуна мега, ягон мошинкати боша мегӯяд алиш мешавад. хай ҳавлиш майдтар аст, ки временка хона дорад, ремонтош мисол прастоя мегӯяд, ремонт кардан дар кура. хоб рақамои телефоншо мегафон аст, кадоми шумо ки харидор ки бошанд, дигар маълумотша мегирем. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшии замин ягон чи барои фурӯхтан бошад, сурат маълумотша метавонед роӣ кунед, мо фурӯшта мегузорем. ин бо 12 хонаи фурӯшӣ. То видеои оянда.